салом алейкум дӯстон, салом алейкум бародарон. Кадомед ки мехоҳем ба любой ҷои рӯи дунё парвоз кунем, оятло додарагмон мушкили шуморо аввалаш худовандай осон мегардонад. Бародарое ки аз номи канали Коля Таҷик занг мезанед, скидкаи бениҳоят хуб, скидкаи мошини шуморо интизорае. Ҳатман занг занед, ягон дурӯғ, ягон фребш неста. Чӣ хеле ки дидестен, хидмо мебиёем, проверкашон мекунем. Ҳар моҳ одамои боварӣ, одамои дуруст, одамои фреб намекардагӣ одамоям. Ба ҳамин хотир билет дар кора, марҳамат занг занед дар номеро рӯи экран буда. Сарбаланд Хонаобод зинда ва саломат. Лайк, подписаться, поделиться ра фаромӯш накунед. Рӯзи ҳаҷ рафтана ду дараком аэропорт будешам мона. Зинда бошед. Мурод, Абдуҷаббори ҷун. Салом алейкум. Жалко ки Абдуҷабборда натонистем виза гирифтем. Худо хоҳад пас 3 рӯз худмани рахия. Иншаллоҳ дастат мекунам биё рашкаҷон. Зинда, зинда боша. Худованд шуморо ҳам хел аколи мо нарафтем. Худованд аввал ма худам соқ саломат равм расам. Баъд огӯ мекишам да ҳаққи шумо даоҷа ки шумо ҳам биёед. Я бор дигар салому алейкум бачаҳоячам. Фирдавс бойбача бародари аҳли ислом моро встречат кард, инат нишон доиса. Ирӯз гити мо Фирдавса, шофёрмон най бародармон. Ана Фирдавҷон, я бор дигар салому алейкум бачаҳоячам. Чанд қаша Фирдавда ҳамҷа шена? Тақрибан 3 сол. 3 сол. Ягон бор кидат кардагиан дар ҳамҷо? Не, ҳам. Не, а? Мошаллоҳ. Одамо шхелай хали. Не, аку у тоҷикои худмон не. Ин ҳам бародармон Фирдавса, як тоҷики худмон, як бадбахт, як ҳарром $14,000 кидат кардагиан. Худо аку намедонам иёра чӣ хел саришта мекарда бошад. Ин ҳамин гуфти худаш ки чӣ хел нестай ҳастай мега тоҷикои худмон. Ин ҳамо пеш ин метроса? О, метро. Метро, ва ана як тараф дастша музей, а? Фоли мусулмонӣ ка навистагиан. Мошаллоҳ навистагиан музей наст. Араби худман старай баре ҳамин мегум. Хай биё намегем агар. Бин базе бишави чӣ хел базе? Гарани базе ба самам дели. Ики ҷои шая ки номиш. Ҳамин бигем ки ҳамин кад ворида раҳе ки мақсад ҳар сабат тид мешака. Дейра ва Шарҷа ва мақсад усу бире Марина ва Не, ҳамин шаҳр номиш чия охи ҳамин шаҳр? Дубай. Ҳам Дубай центр шай? Значит, аэропорт наздика буда, а наздика? Иҷа худаш чанд этажа боша намедонӣ? Ан тагои ҳамё рафта мешава охи ё намеша? Мешава 100%. Болошам ромада. Ин ҳам Бурҷ Халифа. Наметавона ку афтода. Продолжайте движение прямо. Айваллоҳ, айваллоҳ. Через 400 метров продолжайте движение прямо. Я ошибка кардагӣ 5-6 километр зиёд кардара. И чанд полоса? 1, 2, 3, 4, 5, Продолжайте 6. движение прямо. Камера контроля скорости. Пробкови Москва ҳаёт шуда хел намеша иҷода ба фикр. Гайо? Дам минута миям. Хидоморум борон дар Дубай. Я шутка ка?
موزه ها. اینا تاکسی هاشون Через 1 километр продолжайте движение прямо. تاکسی اینا موزه مترو بولوش حال متروش کمه نگیم پیدا بیا همین روز اگر گرده ما کمی پال Через 400